спеиалнмисервисамиик муовини раиси шӯрои амнияти русия дмитрий медведев муҳоҷирони меҳнатии кишварҳои осиёи марказиро як манбаи парвариши ҷинояткорӣ номид ба гуфтаи медведев муҳоҷирони меҳнатӣ кибар асари пандемия дар русия кори худро аз даст доданд дар ҷиноят осебпазир мебошанд тақрибан чил фоизи муҳоҷирон бино бар оқибатҳои пандемия бидуни ҷойи кор монданд дар ин робита медведев пешниҳод кард ки муҳоҷироне ки мехоҳанд вориди русия шаванд бояд тасдиқи қатъии шуғли ӯ аз ҷониби корфармо гирифта шавад ҳамин тавр медведев пешниҳод намуд ки воридоти муҳоҷирони осиё ба бозори меҳнатии русия сахттар карда шавад аммо коршиносон ин нуқтаи назарро тарафдорӣ намекунанд масалан александр сафонов ноиби ректори донишгоҳи молияи назди ҳукумати федератсияи русия дар муҳосиба бо кпру гуфт бозори меҳнатии мо метавонад то д п миллион нафарро аз даст диҳад ва онҳоро наметавонанд бо коргарони маҳаллӣ иваз кунанд муҳоҷирон дар ҷойҳои кор мекунанд ки музди меҳнаташон пас буда шароити вазнини меҳнатӣ ва тоқатнопазир мебошад илова бар ин аз онҳо итоати мутлақ талаб карда мешавад дар ниҳоят ҳамаи ин ҳудуд дорад тасоддуф нест ки корпартоиҳо барои таҳвили хӯрок дар деливери клаб ба амал омад новобаста аз он ки онҳо чӣ мегӯянд аммо шаҳрванди русия дар чунин шароит кор намекунад «Самому надо как-то прожить, находясь в России, и квартиру снять, и заплатить за еду, там, ну, за какие-то другие бытовые проблемы, ну и самое главное, так сказать, отослать большую часть денег